дуруд бинандаи азиз, шуморо ба тамошои нашри навбати Интеллект шоу даъват мекунам. имрӯз дар меҳмони мо тими Орион қарор доранд ва умедворам ки мисли тимҳои дигар, мисли бозиҳои дигар як бозии ҷолиб ва шавқоварро ба намоиш хоҳанд гузошт. самимона изҳори сипос мекунам ба муаллифони саволҳо, ба мухлисони Интеллект шоу ва умедвор ҳастам ки ин ҳафта низ шумо навиштани саволҳоро бо ҷавобҳо ва манбаи савол фаромӯш намекунед. шумо нишони почта электронии моро мебинед дар экранҳои худ ва ба ҳамин нишонӣ тариқи почта шумо саволҳои худро мефиристед. хуб, ман шуморо бо ҳайати ин тим ошно мекунам ва ба бозӣ шурӯъ мекунем. дар ҳайати тими Орион имрӯз ширкат доранд Эътиборхони Саидаъзамхон, Шерафган Раҷабов, Фарзод Ҳусейнзода, Муҳаммадҷон Назарзода, Зайналобиддин Саъдуллоев ва сардори даста Тоиршои Қадамшо. бачаҳо, ман барои шумо муваффақият орзу мекунам. умедворам ки қоидаҳои бозиро медонед ва кӯшиш мекунем ки дар доираи ин қоидаҳо бозӣ кунем. ҷузъи аз ҳама ё қоидаи аз ҳама асосии ин бозӣ ҳамин аст ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд ва ба ҳамин хотир шумо кӯшиш кунед ки ҷавобҳотон пурра дуруст бошанд. муваффақият барои шумо. марамат, хоҳиш мекунам рақами саволи аввалро муайян кунед. саволи рақами 3. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. соли 1930 Владимир Маяковский як шиор навишта буд ва дар ин шиор, дар ин шиор ба қавле даъват мекард ба истиқболи ҳамдигарӣ ва гусели ҳамдигарӣ бе ҳамон чиз, бе ҳамон кор. чиро дар назар дошту? яъне истиқбол ва гусели ҳамдигарӣ бе ҳамон кор. агар савол фаҳмо аст, агар навиштед саволро, марамат як дақиқа вақт фикр кунед. ранги шеър ба чӣ фоида дошт? чӣ дар назар муҳтавои чист? муҳтавои чист бояд? барои чӣ кор дошт? برای استقبال و گسیل همدیگر. برای چی؟ برای استقبال و پیشوازگیری و گسیل همدیگر. از دیگر خسته میشه. از این دعوت استقبال خیلی دیگه آدم ها. سلام علیک. آغوش. خوش آمدید گفتم. خوش آمدید. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат, кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? аз дастаи мо ба ин савол Зайналобиддин ҷавоб медиҳад. марамат. محترم، امروز دیگه سوال نسبتاً دشوارتر بود. برای همین اعضای دسته چند واریانت پیشنهاد می‌نمایم. یکی از اون به آغوش گرفتن، یکی از چی بعد به خوش آمدید به گریه کردن. акнун ҷавобҳое ки 4 вариант ҳастанд, онро бисёр душвор аст қабул кардан. کمتر روشنی میانداختید با اینجا шумо фақат як вариантта бояд пешниҳод кунед. савол комилан рӯшан аст, комилан фаҳмо аст, дига ҳеҷ ҷои мушкилӣ надорад. آغوش به آغوش آغوش هم بگیریم. بگیریمش. ҷавоби шуморо мо интизорем. як дона ҷавоб. به دست پیش روی آغوش گرفتن. ин ду ҷавоб шуд. ин ду ҷавоб аст.
хуб гап дар бораи Маяковский меравад. Инҷо шоир ва ӯ як шеър дошт. хуб бубинем ки дар шеър ӯ мегуфт ки ё талқин мекард ки мо бояд ҳамдигарро ҳамин гуна истиқбол бигирем ва гусел кунем. бе он чиз бе чиро дар назар дошту дар шеър ин чиза ифода карда буд ва ин шеър ба қавли як шиор ҳам буд. хуб ва ин соли 1930 буд ва дар бораи Маяковский шумо умедворам ки маълумот доред. Марҳамат, як ҷавоби шуморо мунтазирем. Кадом ҷавоб аст? варианти бе даст фишурдан. даст фишурдан, яъне ки ин шоир мегуфт ки мо бояд ҳамдигарро ҳамин гуна истиқбол бигирем ва гусел кунем, бе салом кардан. ҳамхел ҳамин тавр? бале, бе салом кардан бо даст, бе салом кардан бо даст. ҳамин тавр? бачаҳо марҳамат, оғӯш гирифтан. хуб, қабул аст ин ҷавоб. ин ҷавоб қабул аст ва нодуруст аст. шумо камакак пештар ҷавоби комилан дуруст доштен. Бо даст салом кардан буд ҷавоби комилан дуруст ва шумо дар охирин сония ҷавоб иваз кардед. инҷо гап дар бораи бемориҳо мерафт, панҷ шудани бемориҳо ва мақсади ин шеър ва шиори Маяковский ҳамин буд ки мо бояд ҳамдигарро бе салом кардан истиқбол бигирем ва гусел кунем. саволи рақами 11. таваҷҷӯҳ кунед ба савол ва бинависед. нақл мекунанд ки як вақт Мстислав Ростропович бо президенти ҳамон вақтаи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Рейган во мехӯрад. ҳар кадом доштаҳои худро мисол овардаву таъриф мекунанд. ва Ростропович вақте мебинад ки бозиро бохта истодааст, мегӯяд ки шахсе як вақт боғбони ман буд ки ҷоизаи Нобел дорад. шумо гӯед ки ӯ киро дар назар дошт ки як замон дар Бустонсарои Ростропович зиндагӣ мекардааст ва камкам боғбониам мекардааст. гап дар бораи кӣ мерафт? як дақиқа вақт доред. марҳамат, фикр кунед. ҳамин Нобел гирифтагӣ аз Русия ё амрикоӣ? Попов. Я вариант аст ва мегӯям гӯш кунед ки номи оlia фаромӯш кардагем. ҳам мемедиро ҳава ихтироъ кардагем. исо кардани чина ка мемеди магнум асан дохилиш ҳаваи пешниҳод кардагем. ана кадом шо фаромӯш кардем. не ки вай дар амрико гирифта кунад ки рӯз Рейган бошад, ҳамин соли 80 чандум. Рейган. Рональд Рейган. Рейган ва президент эмия буд охир. Шолохов гирифта буд. ҷанги сард ҳамин боям. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад. аз дастаи мо ба ин савол Шерафкан ҷавоб медиҳад. марҳамат. фикри дастаи мо ин нафар ки ҳамчун боғбони ҳамон вақта ҳам доранди ҷоизаи Нобел буд, ин Шолохов бошад шояд. Шолохов? бале. хуб, қабул аст ҷавоби шумо? ҷавоби шумо қабул аст? ҳамун одам амрикоӣ буд, рус ва нодуруст аст. ҷавоб қабул аст ва нодуруст аст. инҷо гап дар бораи Солженицин мерафт. Солженицин ки як вақт дар Бустонсарои ӯ зиндагӣ мекардааст ва ҷоизаи Нобел гирифта буд. хуб, ва бубинед ки ба ҳамон нигоҳубини ниҳоло ки машғул мешудааст, ин нафар акнун дар вақти баҳс бо ифтихор гуфтааст ки ӯ боғбони ман буд.
саволи рақами 12 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар гузашта дар Гаага вақти рафтани фиристодаи хориҷӣ бо нақора менавохтанд, яъне нақора менавохтанд. бо кадом мақсад дар Гаага дар гузашта вақти анҷоми миссия ё рафтани фиристодаи хориҷӣ нақора менавохтанд? хуб, марамат, 1 дақиқа вақт фикр кунед. рови аз ин савол мехоҳем ба истифодаи вақт ҷавоб диҳем. марамат, он вақт шумо 1 дақиқа вақти иловагӣ мегиред. аз дастаи мо ба ин савол Назарзода Муҳаммадҷон ҷавоб медиҳад. марамат. аз замонҳои қадим сар карда шахсоне ки ҳамчун намояндаи як давлат ба давлати дигар мерафтанд, бисёр коршон хатарнок буд, умеди баргаштан дар кам буд. барои ҳамин ба фикри мо ҳаман фиристодаи хориҷӣ барои он хеле нахоразанон гусел мекарданд ки мумкин баргашта наояд ва бинобар ин мақсад бо мақсади гӯё алвидо, хеле видои охирин гусел мекардан, алвидо мегуфтанд. фаҳмо. хуб, ё ҷумлабандитон камакак душвортар буд, ё намедонам ҷавоба ёфтан душвортар буд, ё шумо камакак сарусема шудед. ба ҳар сурат ман фикр мекардам ки бояд 1 дақиқа вақтро истифода мебурдед. хуб, ба ҳар сурат қабул аст ин ҷавоб. мо ҷавобҳои нодурустам аввал қабул мекунем ва баъд мегӯем ки ҷавоби нодуруст аст, мисли ин ҷавоби шумо. хуб, киро огоҳ мекардан бо нақора навохтан? онҳоеро ки эҳтимол қарз дода буданд. ҳамин гуна як дар гузашта дар Гаага ҳамин гуна анъана буд ва ҳар фиристодае ки аз кишвари дигар меомад ва ӯро агар гусел мекардан, ҳамин гуна нақора менавохтанд. яъне мардум огоҳ шуд ки ӯ рафта истодааст ва бояд пулаша ҳатман бигирад. агар қарз дода буд ё агар чизе дода буд ба орият, ӯро бояд бозпас бигирад. яъне ки ӯ бояд аз кулли масъулияту қарзҳояш халос шавад ва баъд ӯро ҷавоб бидиҳанд. саволи рақами 1. як вақтҳо дар ибодатгоҳҳо, махсусан дар ибодатгоҳҳои аксарият шаҳрҳои ғарби аврупоӣ, фарш, пол яъне ки фарш чанд метр поинтар аз сатҳи замин буд. чаро? савол фаҳмост? як вақт дар ибодатгоҳҳо, махсусан ҳамон толори асосии ибодатгоҳҳо, махсусан дар шаҳрҳои ғарби аврупоӣ, фарш чанд метр поинтар аз сатҳи замин буд. чаро? баъди 1 дақиқа мо ҷавоби шуморо мунтазир ҳастем. марамат. вобаста ба иқлим нест ку? мақсад ҳамуҷа чие? папа мешина ко мешина мардум бояд ав поинтар иста. мақомаш баландтар. насрунидам будпарасти аст. мақсад пеша насрунида дар назар. чӣ мегӯям? поп баландтар меша чӣ? папара мақсад тоад мекард. бо чӣ вариант фикр кунед. 1 дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат, ки ба савол ҷавоб медиҳад?
ба ин савол худи ман ҷавоб медиҳам. Шояд аз он сабаб буд ки мақсад барои эҳтиром гузоштан ҳамун фарш каме поёнтар буд ки мақсад мардаме ки барои тоати ибодат меомаданд, яъне поёнтар нишаста тоати ибодат кунанд. поёнтар аз ҳамун папа бошад ё ягон чизе ки мақсад ибодат мекарданд, муқаддас мешумурданд, аз он поёнтар. барои ҳамин фарша бояд ки поин мебурданд, не? бале, фикри мо ҳамин аст. хуб, қабул аст. ҷавоби шуморо қабул мекунем. ва бояд гӯям ки ҷавоби дуруст нест. хуб, ба фикри шумо чаро дар Вашингтон аз ҳамон як муҷассамае ки ба қалам монанд аст баландтар чизе намесозанд? Барои чӣ? шумо маълумот доред? агар Вашингтон рафта бошед, биноҳо аз 50 чанд метр баланд нестанд, ба хотире ки аз ҳамон муҷассамае ки ба қалам монанд аст бояд зиёд набошад, ягон бино баланд набошад. ва дар ҳамин ҷо низ дар саволе ки шумо бояд ҷавоб мегуфтем, биноҳое ки дар атрофи масалан синагога ё ибодатгоҳ буд, бояд аз ин ибодатгоҳ аз ӯ биноҳо бояд баланд намешуд. аммо барои толорҳое ки масалан он ҷо ибодат мекунанд, бояд садо овоз ки хуб садо бидиҳад ва ба хотире ки масалан болои ҳамон бино баландтар тобад, дар ҳоле ки иҷозат надоштанд худи биноро баланд кунанд, чӣ кор мекарданд? Фарша паст мекарданд. сабаби асосӣ ана ҳамин буд. саволи рақами 7. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. миёнаҳои моҳи ноябр ҳамасола рӯзи ҷаҳонии онҳо таҷлил мешавад ва он ба таваллуди нафаре бо номи Валентин ва кушодашаваи яке аз нахустин мактаб барои як гурӯҳи махсус иртибот дорад. қариби миёнаҳои ноябр рӯзи ҷаҳонии онҳо таҷлил мешавад. он ба рӯзи таваллуди нафаре бо номи Валентин ва кушодашавии як мактабе барои як гурӯҳи махсуси мардум иртибот дорад. шумо гӯед ки моҳи ноябр рӯзи ҷаҳонии киҳо таҷлил мешавад? савол умедворам фаҳмо аст. марамат як дақиқа вақт фикр кунед. мактаби кайҳонмардон. ин вариант баъд ту гуфти ки ошиқона февралда мешавад. студентҳо 10 ноябр буд ки рӯз междунади мактаби рӯзи кайҳонмардон 12 апрел. ин Валентин Терешкова аввалин зане ки буромадагӣ буд. ин дертар бумад. рӯзи мактаби кайҳонмардон наша ҳамхел гӯям ба чиқар Валентин бо чӣ гафа як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад? аз дастаи мо ба ин савол Шерафкан ҷавоб медиҳад. шояд дар ҳамин вақт мактаби бо номи мактаби маъюбон кушода шуда бошад. мактаби муаллимон? маъюбон. маъюбон. бале. як варианти дигар ҳам аст. муҳаммад мехоҳад иловат кунад. чун мо донем Валентин Терешкова аввалин зане буд ки ба кайҳон баромадааст. ба назари мо мумкин бошад ки ба шарафи Валентина Терешкова мактаби кайҳонварзанон ташкил карда шуда бошад. лекин мо дар савол Валентин гуфтем. Валентин Валентин аз Валентина.
камакак фарқ дорад. хуб бачаҳо ташаккур мегӯям. ду варианте ки шумо фикр карда будед пешниҳод шуд ва ҳар ду вариантҳои дуруст набуданд. инҷо гап дар бораи Валентин Гаюӣ меравад ва ин рӯзи ҷаҳонии нобиноиён аст ва ҳамон мактабе ки гуфтам ин аввалин мактаб дар дунё барои кӯдакони нобино аст. саволи рақами 8. он чиз ки як вақт бипер ном дошт хеле машҳур буд, аммо то мо расид ва номаш комилан дигар буд, мавриди истифода қарор дошт. ҳоле касе онро мавриди истифода қарор намедиҳад, вале аз воситаҳои дигар истифода мебаранд ва он чиз аз муд комилан рафтааст. фақат суратҳои онро дидан мумкин аст ва шояд дар баъзе наворҳо он бошад. хуб, чӣ буд ки дар гузашта ном дошт бипер ва як вақт бисёр маъруф ҳам буд ва ҳоли онро ҳеҷ кас истифода намебарад, шумо ҳам ҳоло истифода намебаред ва шояд баъзетон умуман онро надида бошед. масалан ман онро дидам ва истифодаам бурдам. умедворам ки баъд як дақиқа меёбед ки гап дар бораи чӣ меравад ки онро як вақт бипер мегуфтам. марҳамат, фикр кунед. бипер ягон номи асбоб ай мусиқи асбоб мусиқи бошад. не хубай чида ки гузашта озира мусиқи чукад мақсад мо таданист нера вариант ай не ки барои буз мегирам пер ами ягон ку ягон чи дига ки мидонам чӣ пер ягон техника чи меша ма истифода накардам, шумо намаед чӣ бошад. эй ами савол ҷавоб бугу акам Тамом. не дискаса чи Дишкиди бошад чӣ қилам? ма испас азои ҳакамон мешунам нозирон нишунам нафтир бипер як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат. аз дастаи мо ба ин савол Шерафкан ҷавоб медиҳад. шояд он чизе ки дар вақти пеш истифода мебаранд имрӯзҳо маврид истифода нест. шояд ин ҳамон мошинаҳои мӯйсаргирии дастӣ бошад. мошинҳои чӣ? мӯйсаргирии дастӣ. мошинҳои мӯйсаргирии дастӣ. ман фикр кардам шумо дарзмоли бо алова мегӯед, дарзмоли аловӣ ҳам доштем мо. инҷо як варианти дигар ҳаст. хуб, шояд ҳамон компютерҳои вай бошад барои печат кардан ҳарф мечизанд. компютер ё клавиатура ё мошинаҳои чопӣ ҳастанд. мошинаҳои чопӣ. фаҳмо. ман барои шумо кӯмак мекунам. инҷо гап дар бораи як чизе меравад ки сигнали овозӣ дошт. бипер ё ҳамон гудок ё сигнали овозӣ. ин номи умумии ҳамин гуна таҷҳизот барои интиқол бо истифода аз сигналҳои овозӣ буд. чӣ ном дошт ҳамон таҷҳизот дар мо? хеле ҳарфи ӯи англиси боли буд ку хеле айс мезани хеле овоз мебурад ку да физика буд. кани ёд ҳаста таҷҳизот барои ва бисёриҳо доштанд ҳамонро. инфраструктура. шумо ба як рақами муайяне занг мезадед. тамом. ин ҷумла охир надорад. шумо ба як рақами муайяне занг мезадед. тамом. марҳамат. барои паём равон кардан буд истифода мебаред. барои паём равон кардан истифода мешуданд. чӣ ном дошт ҳамон? беҷер бошад. беҷер. чӣ? пейҷер. пейҷер. ҳамин хеле ном дошт. пейҷер. шояд. ва тарзи кораш ҳам медонед чӣ хел буд?
ростгап истифода набурдем. ки истифода набурден, на дар бораш маълумот надорен. Пейджер. бояд гӯям ки ҳамин ҷавоби шуморо қабул мекунем, чунки ин ҷавоби комилан дуруст аст. Пейджер ном доштум. воқеан шумо ба як рақам занг мезаден ва масалан ҳамон рақами шуморо мегирифтан. барои мисол 274 мегуфтанд ки ба ҳамин рақами 274 паём равон кунед ки бега вақте ки хона омаден фалон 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 чизоро биёрен ва ҳамон оператор ба пейҷери шумо ҳамин маълумота мефиристод ва шумо медидед ки фиристодааст ин маълумота ва мехонден ва баъди пайдо шудани телефонҳои мобилӣ ин чиз комилан аз муд рафтан, оли фақат суратҳоша дар интернет метавонед бубинед. баъди барнома метавонем ки шумо аксҳоша тамошо кунед ва дар бораш маълумот бигиред. саволи рақами 2. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. охирам хисороти зиёд, талафоти зиёд ки флот моҳи ноябри соли 1854 дида буд, Наполеони Серро маҷбур карда буд ки қарор қабул кунад дар бораи таъсиси як хадамот. чиро, чӣ маълумотро, чӣ иттилоъро ин хадамот бояд ки пайваста пешниҳод мекард? савол фаҳм аст? баъди талафоту хисороти зиёди флот дар моҳи ноябри соли 1854 Наполеони се маҷбур мешавад ки қарор қабул кунад дар бораи таъсиси он хадамот. ҳамон хадамот вазифа дор буд ки як маълумоти муҳимро пайваста ҳамеша пешниҳод кунад ва ин ба хотири пешгирии акнун аз ҳамон талафоти бузург буд. шумо гӯед ки чӣ маълумотро ин хадамот бояд ки пайваста ва ҳамеша пешниҳод мекард? як дақиқа вақт фикр кунед. ҳамлаи ногаҳоне маълумотҳои ҳарбӣ буд. мақсад пешакӣ маълум мекарданд ки бо даво чӣ хела ки флот чӣ нашавад киштиёро мақсади шабаи париж бода мегарам сурати бод чӣ хела ранги обу ҳаво санҷи худо мегӯяд он вақт як хадамот бубинед обу ҳаворо муайян мекард ки чӣ гуна аст ки мегӯяд шудад мегӯяд маълумоти ҳарбӣ. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромад сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад? аз дастаи мо ба ин савол Шерафкан ҷавоб медиҳад. маромад. ин хадамоте ки Наполеони се барои таъсиси он фармон дода буд, ин шояд ҳамон хадамоти муайянкунии обу ҳаво бошад. хадамоти чӣ? муайян кардани боду ҳаво дар баҳр тӯфонҳоро дар мегард. баҳр. хуб ва гуфтам ки барои ки талафоти зиёд дода буд флот, барои ҳамин шумо ба хулоса омадем ки ин хадамоти обу ҳавошиносӣ аст. яъне то соли 1854 ба фикри шумо набуд ин чиз? бачаҳо? хуб, ҷавоби шумо кадом аст? хадамоти обу ҳавошиносӣ. ба ҳар сурат ҳамин ҷавоби аввалро мо қабул мекунем. хуб, ҷавоби аввал қабул мекунем. ман қабул мекунем. ё шояд мехостед иваз кунед? хадамоти обу ҳавошиносӣ барои пешниҳоди маълумот дар бораи вазъи боду ҳаво. яъне ин тӯфон меомӯзад ҳамин хадамот? чаро баъд дар бахшҳои обу ҳаво дар мо намегӯянд ки дар куҷо тӯфон мешавад, дар кадом баҳр? мо баҳр надорем барои ҳамин, не? хуб, қабул аст ҷавоби шумо ва комилан дуруст аст. хадамоти шинохтани боду ҳаво ё обу ҳавошиносӣ.
саволи рақами 4 таваҷҷӯҳ кунед ба савол кинзиро ниноми баъзан вақт бо ломоносов монанд мешавад. яъне мегӯяд ки дар фалон кор ӯ ба ломоносов монанд буд. ва мувофиқи ҳикоятҳои кӯдакиҳои хуб кинзиро ӯ низ ба ҷамъоварии як чиз машғул буд ва онро дар идома бо мақсади ривоҷи кораш истифода мебурд. шумо гӯед ки машғулияти хеле ҷолиб ва шавқовари ин ҳарду чӣ буд? коре ки ино бисёр бо шавқ анҷом медоданд. савол фаҳмо аст? марҳамат, мо як дақиқа вақт дорем. фикр кунед. ягон мақсад китоба маҷала ям хеле чизора мақсад ҳамо китоб маҷала ниёзи мера мепурсем ки мақсад чи донагиҳои даназа надора ӯ ченакуҷаги чиза ӯ як гала чӣ коллексия карда мешавад? ана чӣ шави мақсад ҳамо китобу ам хеле чизора бигем рӯзнома маҷала манфиатнок як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? ҳамиҷо ҳамун донагӣ гуфтед, масалан донагӣ ҳами шумора дар назар буд ё ки ягон маъмули донагӣ масалан мо метавонем ки зағира донагӣ гӯем, лӯбиёро донагӣ гӯем, донагиҳо ҳамун донагиҳоро ҷамъ мекард, як намудша барои ҳанаму кор истифода мебурд дар идома. вале баъдтар мегӯем ки чӣ хел истифода мебурд ҳамун донагиҳоро. барои чӣ ба ҳайвонот партофтан то истеъмол кунад. шумо масалан кӯчаҳои санкт петербурга як бор ба ёд биёрем, кӯчаҳои санкт петербург ва дигар кишварҳои аврупоӣ, барое ки барои кабутарро хӯрондан. ҷавоби шумо ин кафтару кабутар мера хӯрондан барои хӯрондани паррандаҳо. офарин, офарин. ҷавобтон нодуруст аст. ҷавоб нодуруст аст. инҷо гап дар бораи китобхонӣ дар шабона мерафт ва барои ин чӣ дар кор мешавад? шам дар кор мешавад, равған дар кор мешавад ва баъзе донагиҳоест ки аз он равғани зиёд ба даст меояд. ва як вақт ҳамон чароғҳо дар кӯчаҳо ҳам бо равған кор мекарданд, бо равған кор мекарданд. ва дар мавриди горки шумо фаҳмидед ки мо чиро дар назар доштем ва чаро шам гуфтем. хуб, ба ҳар сурат барои шумо муваффақият орзу мекунам. ёдрас мешавам ки ин тим Орион ном дошт ва бачаҳо ба ҳар сурат кӯшиш мекунанд ва фикр мекунам ки дар барномаҳои оянда натиҷаро бозам хубтар ва беҳтар мекунанд. ташаккур мегӯям ба муаллифони саволҳо, ташаккур барои шумо бачаҳо ва ташаккур барои бинандаҳои азизи мо ки моро тамошо мекунанд. хуб, ҳамкориро умедворам ки идома медиҳен. почта электронии моро шумо дар экранҳо мебинед. саволҳои худро бо варианти бо намунаи дурусти ҷавоб, бо баъзе маълумот ва пайвандҳо ё силкаҳо барои мо бифиристед. мо онро албатта истифода мебарем. субҳон ҷалилов будам. то барномаи дигар комёбу муваффақ бошед.